هیچ یک زورو توانو سохиби دунё нашуд. هیچ یک доро زی دорогиаш дастболо нашуд. имрӯз омад моли дунё, фардо меравад. абадӣ нест, ҷовидона нест. мардеро дидам бо либосҳои қиматбаҳо, гаронбаҳо. мошинаш ҳам бисёр боҳашамад. бар рӯбарӯяш деворе буд, ба намун девор менигаристу гирья мекард. ҳайрон шудам, наздаш рафтам. ман ҳам ба намун нуқтае ки нигоҳ мекард нигоҳ кардам ва он ҷо навишта шуда буд: ин ҳам мегузарад. ибораи оддӣ аст, ин ҳам мегузарад. баъд пурсон шудам ки чӣ маъно дорад. гуфт: замоне ман дар анамин макон майда фурӯшӣ мекардам, яъне фаҳмидед, чизҳои майдачӯида мефурӯхтам. ана ҳамон замон анаминро навишта будам. ва имрӯз соҳиби чанд хона ҳастам, чанд корхона ҳастам, чанд мошинҳо ҳастам. ман гуфтам: пас барои чӣ боз баргашти инҷо? гуфт: омадам ба он хотире ки боз нависам, ин ҳам мегузарад. сарватмандӣ ҳам мегузарад. барои ҳамин орзуи пулу мол накунед. аз худованд орзуи хушбахтӣ кунед. зеро хушбахтӣ беҳтарин ганҷина аст. кам нестанд имрӯз нафароне ки соҳиби пулу моли зиёд ҳастанд, валекин ончунон бадбахтанд ки ҳар шаб орзуи маргро мекунанд. ошиқи пулу мол набошед.